ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини Сумонаи Рахш ТЖ. дӯстони азиз, дар имрӯза навор 12та мошинои нав қабул кардем ки пешкашдо мекунем. Мошинои арзон, мошинои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристоданд ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рӯй кунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. курси имрӯза дар рӯи экран аст. дӯстони азиз, мо бошад навора сар мекунем то охираш тамошо кунед. айн нархҳои мошинои мо бохабар шавед. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯшӣ аз сарбаладро Opel Astra F аст ки дар кузови караван соли барои 1998 сола мегӯяд соҳибшон. бензин, газ ҳардаш кор мекунад. объёми мотораш 1.6 литри простой, коробкааш механикае. мошин мегӯяд дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд 4 баллони 80%, салон тоза, радной краска. мошин мегӯяд ягом расход дорад ки мошин хеле дасти як гудам нагаштага бардорон. караван 100%. Россия мера мега пули билет дар кора мега ба ҳамин хотири мошина мефурӯшем. 98 сол. мошин дар ноҳияи Абдураҳмони Ҷомеъ қарор дорад. айни ҳол нархаш 28500 сомония ки боз арзон ва савдо дорад. мошин мега 100%. ба кадоми шумо ки маъқул аст, марҳамат рақамошон аст, кор мекунад, метавонед ки ай ами рақамошон маълумотои бештар гирем. хоб бардор, агар шумо мехоҳед мошинои фурӯшии хона, замин, квартира, мағоза ягон техника дошта бошед барои фурӯхтан, марҳамат суратҳои оригиналша қатъи маълумотои пурра рӯй кунед, рекламада мемонед. мошини фурӯшии навбатия сарбаладро ВАЗ 2107 молодёжни аст ки соли барои 2005 соле ки бензин, газ ҳардаш кор мекунад. объёми мотораш 1.6 литри простой, коробкааш механикае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ягон ҷош пӯшидагӣ надорад, не ки ҳамин бари крил мега камтарак задагия мега камтарак чиз хурӯшидагия мега соҳибшон, не ки хурӯшидагия бари крил да дига ҳама ҷош 100% пӯшидагӣ умуман надорад. 4 баллон мега пачкай, ҳуҷҷат мега 11 моҳи дига астай. нав мотор кадагия мега мошин радной краска сафед дига ҳама ҷош 100%. фақат ҳамин бари крил камтар, яъне ки харӯшидагӣ аст, тамом дига ҳама ҷош 100%. сароша мега сум дала кора, бо нархи 9000 сомонӣ мефурӯшем. боз муомила арзонам мешавад. мошин дар шаҳри Ваҳдат қарор дорад. марҳамат рақамошон кор мед, дар рақамошон WhatsApp пайваст дорам. арзон мекунем мега мошина, сарошона сум дала кора, марҳамат. мошини фурӯшии навбатия сарбаладро ВАЗ 2109 аст ки соли барои 1997 соле ки бензини холия мегӯяд соҳибшон. объёми мотораш 1.6 литри простой, коробкааш механикае. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин мега ходовой кадагия, мошин находу аст, 4 баллони средни дорад. мошин дар ноҳияи Ашт айни ҳол қарор дорад. нархаш 8000 сомония ки боз муомила дорад. радной краска. мошин мега находу аст, сум дала кора, мошина фурӯш намондианд. хоб дӯстон, мошина кадоме ки мехарад ё ки мисол арзон, кадоме ки алишам мекунам, фақат ба мошинои нива кати алишам мекунем мега, хайр дигарша маслиҳат мекунем. дар рақамошон имо пайваст дорем, ё ки занг занем, дар имошон нависем, қатъи шумо гап мезананд ва муомила мекунем, ё ки алиш ё ки ба сум муомила дорад. аз шумо хоҳиш лайк абонед ва силкаи навори моро дар WhatsApp имотон падида кунед. раҳмат бароятон. мошини фурӯшии навбатия сарбаладро Opel Astra F аст ки дар кузови седан соли барои 1997 сола мега ахирои 97 мега, яъне ки 98 ҳисоб мехӯра мега соҳибшон. бензин, газ ҳардаш кор мекунад. объёми мотораш 1.6 литри простой, коробкааш механикае. мошин мега дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. 4 баллони пачка мега, 8 моҳи дига ҳуҷҷат, ходовой кадагӣ, кондитсионер дорад, электропакет, диска. мошин радной краска, салоншам тоза, магнитофон ҳамаш кор мекунад. кондитсионер, ҳуҷҷат, баллон ҳамаш 100%, 8 моҳи дига ҳуҷҷат. мошин дар ноҳияи Хуросон қарор дорад. нархаш 35000 сомония ки дӯстони азиз боз муомила ва савдо ҳам мешавад. кадоми шумо ки маъқул карда бошед мошина, марҳамат мошин хеле дасти як одам нагаштаст, мошин мега 100% расход надорад. метавонед ки дар рақамошон занг занед, бештар маълумотша гирен. шумо агар дошта бошед хали мошинаи фурӯшӣ барои реклама кардан, марҳамат сурат ва маълумотша рӯй кунед. мо дар видеои оянда рекламада фурӯш намоем. аз шумо хоҳиш ки то охираш тамошо кунед, навора падида кунед.
мошини фурӯшии навбатӣ ҳаст бародарон Hyundai Sonata аст ки соли барои 1999 солае ки бензини холия мегӯяд соҳибшон объём моторош 2 литрае, коробкааш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин радной краска ҳам хеле золотилистика мегӯяд, электропакет мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техника мегӯяд. бо хай аниқ маълумоташам мегирем. мошин хай балоношам як 60% ҳастае. бо нархи арзон мефурӯша мегӯяд сарошона сум даракудаи 10 000 сомонӣ нархшае. ҷоеш ки ба шумо ки фаҳмо набошад марҳамат тамос гирем, бештар маълумота гирем. мошин айни ҳол дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. сарош намега аз шумо хоҳиш дорам ки фақат одамони харидор кадоме ки ҳамин хел мошина намефаҳмад намехарад, мисол вақти мурам нагирам мега 10 000 сомонӣ хай мумкин савдо шуд дар ҳолати капот бо муомила мекунад. марҳамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Mercedes-Benz C-классае ки сечка объёмни соли барои 1998 солае ки бензин газорад кор мекунад, гази еврачо дорад ки объём мотораш 2 литрае, коробкааш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин кондитсионер дорад, люкам дорад, балонош 80% мегӯяд, ҳуҷҷатош то 03/2022 мегӯяд, яъне ки як хеле дига ҳуҷҷат дорад. дӯстони азиз, мошин яъне хадавои кадаги астае, классика мегӯяд, мошин тоза астае, вариантҳои алишам мебинем мегӯяд соҳибшон. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 55 000 сомон. дӯстони азиз, мошин объёмнияе, моторош мегӯяд беҳтарин астае. мошин ягон расход надорад, ҳамаш кор мекунад. электропакет, кондитсионер, гази евро 4, ҳуҷҷат, балон нав, диска. марҳамат занг занед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон Toyota Corolla астае ки соли барои 2007 солае ки бензин газ ҳардуш кор мекунад. объём моторош 1.5 литрае, коробкааш автомате, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд 4 балони 90%, салон тоза, диска, кондитсионер, электропакет. нагуфтаям ки дубайская гиҷое не ки мошин мегӯяд камтарак меличовка кор дорам мега гиҷошта нагуфтаям мумкин ягон ҷошта меличовка кор дорам мега нагуфтая то чанд сомона мелич кор дорад. хитон аниқ қадам мегирем. мошин дар шаҳри Душанбе дар пойтахт нархаш 57 000 сомон. як дӯстон боз арзон ва муомила мешавад ки 2007 солае. сарош намега сум дарока кадоме ки мехарад хай биёд мошина аз пеш бина бо савдо ҳам мекунем. марҳамат бародарони гам хай Toyota Corolla сароқ када свети сафедаш ина ба шумо вариант ҳастае, метавонед ки бо бештар маълумотша гирен. шумо агар мошини фурӯшии хона, замин, квартира, техника дошта бошед роҳӣ кунед, албатта мо фурӯшда рекламада мемонем. мошинчаи фурӯшии навбатӣ аст бародарон бояд тайга аст Mercedes-Benz C-классае ки сечка не ки объёмни кадаги мега соҳибшон. соли барои 1994 солае ки бензин газ ҳардаш кор мекунад, объём мотораш 1.8 литрае, коробкааш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 балони средни, 4 диска, мошина мегӯяд ай учёт буровадаги аст, электропакет, ҳуҷҷат ҳам бучидака ҳуҷҷат надорад. мошин мегӯяд дига ҳамаҷо 100% мегӯяд, мошина полни худ мегӯяд объёмни кадаги. мошин дар шаҳри Ҳисор айни ҳол нархаш 33 000 сомоние ки боз мегӯяд савдо муомила дорад. кадоме конкретна харидора мегӯяд мошина биёяд аз пешбина мегӯяд дарун берунша боз савдо мекунем тоқа вариантҳои сумкатӣ. хоб дӯстон кадом метавонад маъқул бошад, марҳамат метавонед ки занг занед, бештар маълумотша гирем. фақат аз шумо хоҳиш ки лайка фаромӯш накунед. барои шумо чанд бор такрор мекунем ки мисол шумо фаҳм аётон набурад, барое ки мо азоб мекашем, барои шумо монтаж мекунем, яъне ки мепартем, ҳамира донед ва лайк монед. мошини фурӯшии навбатӣ аст бародарон бояд тайга астае ваз 2107 астае ки соли барои 2001 солае ки бензини холияе. объём моторош 1.5 литрае, коробкааш механикае, мошин мегӯяд дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мегӯяд напа мегӯяд ина бо даже скамекоша канда ҳамаҷоша сурат гирифтиян. мошин мегӯяд пробегаш кам аста, мегӯяд вообще мошин кам гаштаги астае. умуман ягон ҷоша задагӣ, пусидагӣ, хеле чизо умуман мегӯяд даже дар шаби хуби мошин нест, мегӯяд надорад опшин. короче мошин мегӯяд тозаае. дар шаҳри Душанбе қарор дорад, нархаш 17 000 сомоние ки боз савдо ҳам дорад. дӯстон ки ҷоиша ки нафаҳмида бошед, марҳамат метавонед ки занг занед. мошин мегӯяд ай 95 000 пробег боло неста, мегӯяд поёна боло неста, то 95 000 пробегае. хай дӯстон бинед ки ба шумо ки маъқул бошад, марҳамат тамос гиред, бештар маълумотша гиред. фақат метавонед чо кунед дастгирии лайк мондан.
چی ماشینی که با شما در کار است نویسید. ما البته ماشین گفتگی شما اگر که یافتیم که پیشنهاد شد با ما با شما یعنی که فروش میپردازیم. ماشین فروشی نوبتی است با درون تویوتا مارک 2 است که سالی برای 1997 سالی که بنزینی خولیا میگه صاحب شون. объем мотораш 2.5 литра коробкаш автомат мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина биё бин мега ма ҳеҷ чи намегӯ мега биёд аз пеш бина мегад баъз маслиҳат мекунем. мошина мегад ба телефону савдо намекунад нархаш арзонай омода аз пеш бинатон мегад соҳибшон. мошин дар ноҳияи Исфара нархаш 18 000 сомоне ки мошин мега нахадо астае. ягон камбудӣ надора бо аз соҳибашон мегирем. бадуни азиз маҳрамат номерошон тисел аста метавонед ки занг зада бештар маълумоташа гирен. раднои краска намхои алюмини свет аста. хоб навора тамошо кунед бадуни азиз ва лайкотон чӣ хеле ки ман такрор карда мегирам аётона барои ки лайкотон хела суст шудага аста албатта монем. мошини фурӯшии навбатӣ аст ба дарон Opel Astra F аст ки дар кузуфи хетчбек соли барои 1995 соле ки бензин газ ҳардаш кор мекунад. объем мотораш 6 литри простой коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега краска нав аст 4 диска 4 балони 80%, салон тоза, чихолои нав. мошин хай дарош рӯшна ки мошин мега хай 100% кадомида маъқулай мегад бо арзона мекунем. нархаш 26500 сомоне ки дӯстон савдо мешавад. аз 26500 савдо ҳам дорад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Файзобод қарор дорад. ва кадоми шумо харид хетчбеки 95 ки лозим аст маҳрамат мошин мегад тоза кай бо арзон мекунем. метавонед ки дар рақамошо занг занед 95 сол аст. маҳрамат занг занед дига маълумотша худатон гиред.